маориф омили муҳимтарини наҷоти миллат ва таҳкими давлат буда, инкишофи соҳаи маориф ҳадафи стратегии сиёсати давлатии Тоҷикистон мебошад. маросими ҷоизасупории ғолибони даври сеюми олимпиадаҳои фании хонандагони муассисаҳои таълимии шаҳри Душанбе бо баргузории чорабинии махсус сурат гирифт. Дар маросими ҷоизасупорӣ аз рӯи 6 номинатсия беҳтарин дастаи олимпии ноҳияи шаҳри Душанбе, 10 гунаи беҳтарин дастаи олимпии муассисаҳои таълимии шаҳри Душанбе, ғолибони даври сеюми олимпиадаи фании хонандагон, ғолибони даври шаҳрии олимпиадаи спилинг би, ғолибони даври шаҳрии олимпиада оид ба шоҳмот ва ғолибони олимпиадаи даставии истеъдод мушарраф гардиданд. ташкил ва баргузор намудани олимпиадаҳои фанӣ ва васмангардонии онҳо яке аз усулҳои босамари дастгирӣ ва ҷалб кардани хонандагони болаёқат ба донишамӯзӣ ва илмомӯзӣ мебошад. дар асоси радабандии кумитаи тадорукот барои ноил гардидан аз рӯи миқдори ҷойҳои ифтихории олимпиаде ба даст оварда, аз рӯи номинатсияи беҳтарин дастаи олимпии ноҳияи шаҳри Душанбе, ҷойи якум ба дастаи олимпии ноҳияи Сино бо ба даст овардани 351 ҷойи ифтихорӣ, ҷойи дуюм дастаи олимпии ноҳияи Фирдавсӣ бо ба даст овардани 171 ҷойи ифтихорӣ ва ҷойи сеюм дастаҳои олимпии ноҳияи Шоҳмансур бо 158 ва ноҳияи Исмоилии Сомонӣ бо ба даст овардани 137 ҷойи ифтихорӣ дониста шуда бо ҷоизаҳо сарфароз гардиданд. бояд гуфт ки соли панҷум аст ки дар олимпиадаи фанӣ аз фани забон адабиёти тоҷик иштирок мекунам ва сазовори мақомҳои намоён мегардам. имсол дар даври сеюм яъне даври шаҳрии олимпиада сазовори мақоми дуюм гардидам. ёдрас мешавем ки дар ҷумҳурӣ бори нахуст буд ки олимпиадаи даставии истеъдод бахшида ба эълон гардидани солҳои 2020-2040 20-солаи омӯзиш ва рушди фанҳои табиатшиносӣ, дақиқ ва риёзӣ дар соҳаи илму маориф бо шаклу усули нав аз ҷониби муассисаи давлатии маркази рушди истеъдодҳои шаҳри Душанбе бо дастгирии мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Душанбе баргузор гардид. дар натиҷа дастаи муассисаҳои таҳсилоти миёнаи умумии ноҳияи Шоҳмансур сазовори ҷойи аввал дониста шуд. аз ҳисоби литсей ва гимназияҳо бошад, дастаи ноҳияи Исмоилии Сомонӣ ҷойи аввал дониста шуда сазовори ҷоми олимпиадаи dastavii истеъдод гардиданд.